ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд ки бо мақсади риояи қонун ва тартиботи ҳуқуқӣ анҷом дода шудааст шинос менамояд. ошкорсозии ҷинояти ҳуқуқ вайронкунӣ ва дигар чорабиниҳои хизматии милитсия дар барнома инъикос хоҳад ёфт. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. содиршавии ҷиноят аз тарафи занҳо хеле нороҳаткунанда мебошад, зеро зан модар ва сиришти ӯ ҳамеша дар назарҳо покизакор ва меҳрубон аст. дар саҳифаи аввалини барнома мо дар хусуси содир кардани ҷинояти авбошӣ маълумот хоҳем дод ки дар шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ бо иштироки занҳо сурат гирифтааст. пайдо гардидани навори ҷанҷоли ду нафар зан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки аз ҳиссиёти баланди авбошӣ таъртиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон карда ба ҳамдигар часпу талош ва яке дигареро латукуб менамуд асос шуд ки милитсия барои аниқ кардани ҷои ҳодиса ва шахсияти иштирокчиёни он чорабиниҳои муайянсозӣ доир намояд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ ошкор карданд ки навори мазкур дар ҳудуди бозори марказии ноҳияи Мастчоҳ сабт шуда иштирокчиёни ҳодиса низ сокинони ҳамин минтақа мебошанд. Аниқтараш фурӯшандаи нуқтаи меваҷот модари ду фарзанд Шаҳрванд Қурбонзода Оиша соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳраки Бӯстон ки қаблан соли 2022 бо ҷурми авбошӣ суд шудааст, санаи 28 июн Шаҳрванд Сайфиддинзода Садоқатро ки бо ҳам муносибати хешитаборӣ доранд дар ҷои ҷамъиятӣ мавриди латукуб қарор медиҳад. бо як бераҳмӣ кашола кардан аз мӯи сар ва бо дасту пой ба дигар узвҳои бадани ҷарбдида задан аз ҳаракатҳоест ки дар ҳузури одамон сурат гирифтааст. در بازار مرکزی من خواستم که وای خونش مثال آباد شود، گفتم وای بیگونه نه، بر من کلینی خالم بود و بر من دروغ گفت که گفتم که یه با گازم بشود، انا نامرش گفتم کاش گفت که نه، گفت من تلفن ندارم، گفت با که بینم که در جزانش اگه تلفن داده و گفتم که تلفنش گیرم گم که انا تلفن تو چه به من دروغ گفتی گی گازم نپوشم همه گپم نگفته که اوما همه دست مکه هم تغجم کنم من گزی چکو کرد خلاص که عصبانی شدم اکو گرفتم زدمش راست کرد. من میدونستم خیلی مثال جوابگیری داشت که من قانون نمیدونستم راستی گپ اکو کردگیم شیمونه. ин кирдори авбошона аз ҷониби Шаҳрванд Оиша Қурбонзода ягона набуда дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ ном бурда санаи 3 июл баъди ҳамагӣ 5 рӯз аз ҷанҷоли аввала боз дар нуқтаи савдояш бо сокини дигари ҳамин ноҳия Шаҳрванд Фазилатмо Каримова муноқиша карда тартиботи ҷамъиятиро вайрон менамояд ки тафтишоти пешакӣ зарур шуморид нисбати зани дағалрафтор аз таъсиррасонии сахти қонунӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ кор гирад. Қурбонзода Оиша аз кирдори авбошонаи худ яъне ҷинояти содирнамудаи худ қонеъ нагашта санаи 03 июли 2024 сол аз ҳиссиёти баланди авбошӣ бо Шаҳрванд Каримова Фазилатмо Мирзоҳакимовна муноқиша карда номбурдорро латтукуб намуда бо истифода аз корт таҳдиди номбурдорро задан мекунад ки кирдори авбошониро аз тарафи дар ҷои ҷамъият яъне дар бозори марказӣ ҳузур доштагон гирифта мешавад. ҷанҷол ва муноқишаи гумонбаршуда ба фаъолияти соҳибкориаш алоқамандӣ надошта аз бадлафзӣ идора карда натавонистани эҳсосот ва хислати зӯроварӣ нишон додан нисбат ба дигарон сарчашма гирифтааст. хело дардноку аламовар аст вақте ки бадрафторӣ ба зан нисбат дода мешавад, зеро зан модар ва сиришти ӯ ҳамеша дар назарҳо покизакор ва меҳрубон аст. оғози парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи қисми 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ ва ҷазое ки баъдан татбиқ хоҳад шуд боварӣ дорем зани ҷиноятпешаро ислоҳ хоҳад кард. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз мавзӯъҳоест ки дар барномаи милитсия хабар медиҳад пайваста инъикос меёбад. ин навбат аз боздошти фолбинҳо бо услуб ва равишҳои гуногун хабар хоҳем дод ки милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ошкор намуд. ҳамоно фаъолияти ғайриқонунӣ машғулшавандагони фолбинӣ, сеҳру ҷодугарӣ, дуохонӣ ва дигар хизматрасониҳои пулакӣ ба эътиқоди динӣ алоқаманд бо услубу равишҳои гуногун аз худ дарак медиҳанд ки пешгирӣ накардани он оқибатҳои нороҳаткунанда дорад. масалан, дар натиҷаи санҷиши ахборот кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон хизматрасониҳои ғаразноки Шаҳрванд Бобоева Раҷабҷон Маҳмад Алиевна соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафарободро ошкор намуданд
ки баръало мардумфиребӣ мебошад. Номбурда бо ваъдаи бахткушоӣ ва аз ҷисми инсону макони зисти ӯ дур кардани гӯй ё ҷодӯ аз корафтодаҳои гумроҳзада маблағи пулӣ ва моли майдаи шохдор талаб карда мегирифт. чунончи аз як нафар сокини шаҳри Бӯстон 300 сомонӣ роҳгиро, 1000 сомонӣ ҳаққи хизмат ва барои дур кардани ҷодӯ аз тану ҷисм хун кардани чорворо пешниҳод карда, ӯро водор менамояд ки бо арзиши 3000 сомонӣ гӯсфанд харидорӣ намояд. гӯсфанд забт карда шуда хуни онро ба бадани мизоҷ мемоланд ва гӯшти онро Раҷабҷон Бобоева ва писараш, ки ҳамчун ёрдамчӣ саҳм дорад, бо худ мебурданд. گوسفند کشته خونش گیرون بیا گفت با خونش مالید بعد بالش این بعد دختر به چیزی کردگی گفت بختش بستگی گفت بالشتای خامه رفتگیش بیاریتون گفت بالشتای خامه رفتگیش آوردیم از درونش سویاک سنگی نویستگی با یک رسپانسیوی اخی قشقچه ساختگی چیزی افته گفت که من بختش بستگی گفت از من دختر خون میکنم گفت گلیش میبینم گفت چی ها های بعد دوباره میخواد چیزای رسپانسیوی که میخواد چیو گرفت. ҳаракатҳои ғалатӣ дар кирдорҳои хук вайронкунанда Раҷабҷон Бобоева хеле зиёд мебошанд. Масалан, ӯ дар тан либосеро дорад, ки дар қабати дохилии он кисаҳои зиёд барои нигаҳдории риштаҳои бо мӯй, хок ва дигар ашё гирҳбандишуда ҷойгир буда, ҳангоми пешниҳоди хизматрасонӣ дасти худро ба даҳони мизоҷ ворид намуда вонамуд месозад, ки гӯё аз даҳони мизоҷ берун овардааст. Дар асл ин тав нест. ё ин ки ҳамчун нишонаи бахткушоӣ бо истифода аз олоти тезина тахтапушти корафтодаро мебурад ва хуни ҷоришаванда ва изи дар бадан мондаро роҳи расидан ба хушбахтӣ медонад. илова бар ин, навиштаҷотҳоеро ҳамчун таштоб ва раҳоӣ аз дарду ранҷ пешниҳод менамояд, ки ба ягон ҳуруфот мувофиқат намекунад. دیگه نمیکنم آینده این کار این همش دروغ فریب این مقصد برای پول کار کردن بود همش دروغ فریب است؟ همش دروغ فریب است. میبخشید بچم. چند سال بود شما با همین کار مشغول هستید؟ 2010 بود دادم. манбаи рӯзгузаронӣ ҳисобидани фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ нобакории қуввайронкунанда Бобоева мебошад, ки ба ҷуз фиребу дурӯғ чизи дигаре буда наметавонад. ба ҳамин монанд милитсияи шаҳри Бӯстон машғулшавандаи фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ Шаҳрванд Сатторова Дилором Абдуваҳобовна соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро муайян ва барои идома надодани фаъолияти ғайриқонунӣ нисбаташ дар асоси моддаи 482 Кодекси қуввайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дод. Номбурда низ ба хизматрасониҳое чун гарму хунук кардани муносибат, бахткушоӣ ва ривоҷи кор ва дигар намуд ваъдаҳои расидан ба муваффақияти зиндагӣ афроди гумроҳзадаро фиреб карда даромади пулӣ ба даст меовард. карта ки ди фол мебинам занҳо сурати шавҳарашона мебиёранд ё вайҳошона мегаштигаҳошона анимҳо сураташ ки ман кор мекунам либосошона мебиёронанд ҳамаҳои гарму хунуки тем мегӯяд ман када метавонам маблағи пулашони худамро сарф мекардам. ашёҳои аз хонаи қуввайронкунанда Дилором Сатторова дарёфт шуда ва маълумотҳои оперативӣ ҷамъоварӣ гардида гуфтаҳои моро тасдиқ мекунад. ба ҳамин монанд нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд сокини ҷамоати деҳотии Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шаҳрванд Бутай ва Гулбаҳор Ибрагимовна дар болои машғул шудан ба фолбинӣ ва дуохонӣ бо якчанд намуд ашёҳои барои ин кирдор пешбинӣ шуда боздошт намуданд. Номбурда як нафар сокини шаҳри Хуҷандро бовар кунонидааст, ки метавонад бар ивази 250 сомонӣ маблағи пулӣ сарбастагӣ дар ҳаёти шахсӣ ва фаъолияти соҳибкориашро кушода ӯро ба як шахсӣ дар ҷомеа ҳаматарафа муваффақ расонад. аммо гуфтанд ба маврид аст, ки агар қуввайронкунанда чунин қобилият медошт, ҳаёти шахсии худро дигаргун месохт. ҳамсоямам ки намеё 50 дорам 1 сум 2 сум метар ба чошам худошам мебиёд. ой кори кушоиши кор кардагитон кина ба намедарод. занаш нигоҳ намекунад ва як ҷо мекунед кина ба намедарод. бозор ба савдо мекунад савдош нест бор ба намерад вай кина ба намедарояд ку ё ваям кинами. ман кори кардагим ба пушаймон. кадом мақсад хати ҳамин кора кардед шумо? кун ҳаққи дасти додагиш гуфтам барои ҳамин 20 30 сумаш. мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бори дигар ба маълумоти шаҳрвандон мерасонад, ки эътиқоду боварӣ ба фолбини мушкилкушо ё дуохонҳои ғалатрафтор шахсро ба гумроҳӣ мебарад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо ҳарчанд барои беҳдошти зиндагии мардум қабул шудааст, аммо фаъолияти милитсия нишон медиҳад, ки талаботҳои қонуни мазкурро баъзе аз шаҳрвандон риоя намекунанд. вобаста ба ҳуқуқи вайронкуниҳо дар самти қонуни танзим дар гузориши навбатӣ маълумот гиред.
милитсияи ноҳияи Ашт аз ба қайдгирии 15 ҳолати риоя нагаштани меъёрҳои муқарраргардидаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар 7 моҳи соли ҷорӣ хабар медиҳад. Ин дар ҳоле аст ки аҳолӣ аз оқибати ин гуна қонуншиканӣ огаҳӣ доранд. Санҷишҳои ошкоро ва ғайриошкорои милитсия муайян намуд, ки асосан зимни баргузор кардани тӯю маъракаҳо вобаста ба таваллуди кӯдак, хатнасур ва маросимҳои азодорӣ сокинони ноҳияи Ашт ба қонуншиканӣ роҳ дода меъёрҳои манъкунандаи қонуни танзимро, ки ба фоидаи худи онҳо нигаронида шудааст, нодида мегиранд. чунончи санаи 2 июн тахминан соатҳои 17 Шаҳрванд Насриддинов Абдукарим Шералиевич, истиқоматкунандаи деҳаи сарои ҷамоати деҳоти Понғоз, дар хона истиқоматиаш ба муносибати хатна кардани наберааш бо додани 2 намуд таом маърака оростааст. санаи 8 июл сокини деҳаи бободархони ҷамоати мазкур Шоҳнамоз Машарипов маросими азодории чилро бо иштироки зиёда аз 150 нафар меҳмон ва пешниҳоди 2 намуд таом гузаронидааст. ё ин ки зимни санҷиш муайян карда шудааст, ки Шаҳрванд Шералӣ Мамаҷонов, сокини шаҳраки Шайдони ноҳия, дар хонаи истиқоматиаш бо теъдоди зиёди одамон маъракаи хатнасур гузаронида талаботи моддаи 11 қонуни танзимро вайрон кардааст. ба ҳамин монанд санаи 28 июл Шаҳрванд Умаров Илмиддин, истиқоматкунандаи маҳаллаи суҷаи ҷамоати деҳоти Понғоз, дар хонаи истиқоматиаш бидуни иҷозатнома ва шартнома аз мақомоти назораткунандаи танзими ҷашну маросимҳо маъракаи оши тӯйро бо додани 2 намуд таом гузаронидааст, ки хилофи қонунгузорӣ мебошад. дар ҳоле ки қонуни танзим моро ба сарфаю сариштакорӣ ҷиҳати беҳтар гаштани шароити зиндагӣ ҳидоят менамояд, бояд шаҳрвандон ба риоя кардани талаботи қонуни мазкур одат намоянд. вагарна хислати худнамоӣ ё фахрфурӯшӣ доштани баъзе аз шаҳрвандон дар ҳама гуна маърака ва ҷашну маросимҳо мусобиқаро мебинанду халос. ёдрас менамоем, ки тағйироту иловагиҳои ба қонуни танзим ворид гардида ҷазоро барои қонуншиканиҳо вазнинтар кардааст. идомаи барнома. сокини 45-солаи шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ барои содир намудани ҷинояти хусусияти террористӣ дошта гунаҳгор дониста шуда бо ҳукми суд аз озодӣ маҳрум гардид. таваҷҷӯҳ кунед ба гузориш аз мурофиаи судӣ. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти дар моддаи 179 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ гардида ҷалб кардан барои содир намудани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ё мусоидати дигар барои содир намудани онҳо баргузор гардида гуноҳи судшаванда Мирзоев Рустам Авазбоқиевич, соли таваллудаш 1979, истиқоматкунандаи шаҳраки Бӯстони ноҳияи Мастчоҳ тасдиқ ёфт. тавре дар рафти мурофиаи судӣ таъкид гардид, нисбати судшаванда барои тарғиби ғояҳои ташкилоти террористии Давлати Исломии Ироқу Шом ва иштирок дар фаъолияти ин ташкилоти дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон мамнӯъ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ном бурда аз гумроҳзадагонест, ки ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба ташкилоти мазкур аъзо ва тавассути саҳифаҳои интернетии худ амалу рафтори аъзоёни онро ҷонибдорӣ ва дар навбати худ паҳн кардааст. натиҷаи пайравӣ ва тарғиби ақидаҳое, ки ваҳшонияту даҳшатафканӣ тарғиб мекунад, барои Рустам Мирзоев ҷазои сангин овард. Мирзоев Рустам Авазбоқиевич бо моддаи 170 илова 1 қисми 1 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ва бо қисм модда ҷазо данани маълум сохтан озодӣ ба муддати 6 сол 6 моҳ ва адои ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш пурзур таъин карда шуд. бо дастрасии модда 67 қисми 6 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо борои қисман зам намудани ҷазои оғози суди ноҳияи Мастчоҳ аз 6 апрели соли 2023 ба Мирзоев Рустам Авазбоқиевич ҷазои ниҳоӣ дар намуди маълум сохтан аз озодӣ ба муддати 7 сол ба адои ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш пурзур таъин карда шуд. аз озодӣ маҳрум гардидан ва адои ҷазо дар калонияи низомаш пурзур подоши гумроҳӣ мебошад. мавзӯи дигар. дар ин бахши барнома таваҷҷӯҳи шуморо ба фаъолияти хадамоти таркибии мақомоти корҳои дохилӣ бозрасии давлатии автомобилӣ ҷалб менамоем. кормандони хадамоти мазкур бо бурдани корҳои тарғиботӣ ва чорабиниҳои махсуси соҳавӣ талош доранд, то сатҳи қоидавайронкуниҳо коҳиш ёбад. аммо тавре аз муҳтавои гузоришҳои ба барнома пешниҳод гардида бармеояд, на ҳама иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ маърифати баланди риояи бехатарӣ ва иҷро кардани қоидаҳои муқарраршударо доранд.
аз тарафи мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд мунтазам ҷиҳати пешгирӣ аз қоидастезиҳои номақбули хавф ба ҳаёту саломатии иштирокчиёни ҳаракат дарҳо дошта дар қаламрави вилояти суғд чорабиниҳои мақсаднок бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ва пешгирии ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ гузаронида мешавад. Натиҷаи коргузорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят нишон медиҳад, ки ҳоло ҳам баъзе аз ронандагон дар ҳолати сархушӣ аз таъсири нӯшокиҳои спиртӣ, маводи мухаддир ё моддаҳои сархушкунандаи нашадор пушти чамбараки воситаи нақлиёт нишаста ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд. Масалан, кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар ҳолати сархушӣ аз таъсири воситаи нашадор идора кардани воситаи нақлиёт аз ҷониби шаҳрванд Раҷабов Абдушариф Расулович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷандро муайян намуда бо дастрасии талаботи моддаи 128 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб доданд. ошкор карда шудааст, ки номбурда дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиёти тамғаи БМВ-ро дар ҳолати сархушӣ идора мекард. нисбати номбурда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ татбиқ гардид. ҳамчунин дар натиҷаи чорабиниҳои мақсадноки ошкоро ва ғайриошкоро милитсияи суғд муайян намуд, ки ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Zafira аломати қайди давлатиаш 5929 AW02 Абдуллоев Муҳаммад Сидиқ сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz аломати қайди давлатиаш 0992 MK02 Акрамов Акмал Акрамович сокини шаҳри Конибодом баъди истеъмоли нӯшокии спиртӣ воситаи нақлиётро дар ҳолати сархушӣ идора карданд, ки нисбати номбурдагон бо дастрасии моддаи 332 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳамзамон новбаста аз пурзур гардидани ҷазо барои идораи воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ ин ҳолатҳо аз ҷониби баъзе аз шаҳрвандон такрор ёфта истоданд. чунончи шаҳрванд Рӯзибоев Наҷмиддин Ҷалолович истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштиҷ идораи воситаи нақлиёти шахсияш тамғаи хондаи серви рақами қайди давлатиаш 2999 ML02ро ба ҷияни ноболиғаш ҳоҷи Акбар Муминов вогузор кардааст. нисбати номбурдагон бо дастрасии моддаи 336 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода шудааст. инчунин дар ҷараёни баргузории чорабиниҳои мақсаднок нисбати ронандагоне, ки барои сиёҳшиша кардани воситаи нақлиёт иҷозатнома надоштанд таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ татбиқ гардид. мисоли ин гуфтаҳо ронандаи автомошинаи тамғаи Range Rover Азизов Саид Муҳаммад Азизович сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бе доштани иҷозатномаи сиёҳшиша нақлиётро идора мекард, ки нисбаташ бо дастрасии қисми 2 моддаи 330 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. дар рафти чорабиниҳои ҳуқуқӣ дигар намуд қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ низ ошкор карда шудааст. аз ҷумла ронандаи сабукрави тамғаи BMW рақами давлатиаш 2020 SO20 Султонов Суҳробҷон истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон худ сарона дар воситаи нақлиёти худ таҷҳизотҳои иловагии равшанидиҳанда ва сигналҳои махсуси овозиро насб намуда идора мекард, ки ба нақлиётҳои хадамотҳои фаврӣ ва махсус тааллуқ дорад. нисбати номбурда бо дастрасии моддаи 316 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомотҳои судӣ ирсол карда шудааст. боварӣ дорем, ки ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳои мақсаднок то андозае баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо коҳиш додани сатҳи садаманокӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мусоидат хоҳад намуд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки вақтҳои охир аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳолатҳои ба ҳаракати нақлиётҳои махсус яъне автомошинаҳои сохторхомӯшкунӣ, ёрии таъҷилии тиббӣ, милитсия ва ғайраҳо инчунин ба воситаҳои нақлиёти таҳти мушояташон қарор дошта монеъ эҷод намудан ва роҳ надодан ба ҳаракати озоданаи онҳо ҷой дошта боиси сари вақт ба ҷои ҳодиса нарасидани чунин воситаҳои нақлиёт ва дастрасии тӯлонии беморон ба беморхонаҳо гашта истодааст. маврид ба ёдоварист, ки тибқи талаботи банди 4 зербанди 15 қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳангоми наздик омадани воситаи нақлиёти бо чароғакҳои шӯълавари рангаш кабуд ва сигнали овозии махсусӣ ба кор дароварда шуда ронандагон вазифа доранд барои таъмини ҳаракати бемамоният ба чунин воситаи нақлиёт роҳ диҳанд.
инчунин тебқи банди 5 зербанди 32 қоидаҳои ҳаракатдаро ҳангоми наздикшавӣ воситаи нақлиёт ба чароғакҳои шӯлаваи рангаш сурх ва ё кабуди фурӯзон ва сигнали махсуси овозӣ пиёдагардон бояд аз гузаштани қисми мошингард худдорӣ намоянд ва пиёдагардоне ки дар қисми мошингард қарор доранд бояд бетаъхир онро бо риояи чораҳои бехатарӣ озод намоянд. вобаста ба вазъияти ба амал омада бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқи иштирокчиёни ҳаракатдаро ва таъмини бемамнуияти ҳаракати воситаҳои нақлиёти махсус тибқи нақшаи чорабиниҳои мақсадноки назорат ки аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шудааст аз санаи 29 июл то 7 августи соли 2024 дар миқёси ҷумҳурӣ ва аз ҷумла дар қаламрави шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд амалиёти мақсадноки воситаҳои нақлиёти махсус ташкил ва гузаронда шуд. зимни 10 рӯзи баргузории амалиёти мазкур ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракатдаро аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ нисбати 51 нафар ронандагоне ки ба ҳаракати нақлиёти махсус монеа эҷод намуданд ва роҳ надодан ба ҳаракати озодонаи онҳо ҷой доштанд парвандаҳои маъмурӣ бо дастрасии моддаи 318 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон тартиб дода шуданд. масалан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 42C OJ02 Малев Маҳмуд сокини шаҳри Хуҷанд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Ҳошимов Илҳомҷон сокини шаҳри Хуҷанд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатиаш 8887 CJ01 Тошов Восе сокини шаҳри Панҷакент. ҳамзамон бо мақсади ба самъи аҳолӣ расондани мақсаду мароми амалиёти мазкур аз тарафи масъулини шӯъбачаи ташвиқот ва тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бо роҳбарон ва ронандагони ҷамъияти мусофиркашонӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сорбони шаҳри Хуҷанд автовокзали Гули Сурхи шаҳри Сарафшан суҳбату вохӯрии судманд гузаронда шуд. роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ аз кулли ронандагони воситаҳои нақлиёт махсусан ронандагони ҷавон хоҳиш ва талаб менамояд ки ҳангоми наздик омадани воситаи нақлиёт бо чароғакҳои шӯълавари рангаш кабуд ё сурх ва сигнали овозии махсуси ба кор оварда шуда барои таъмини ҳаракати бемамнуият ба чунин воситаҳои нақлиёт роҳ диҳанд. тамошобинони гиромӣ ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон дар асоси муроҷиати пайвандон бедаракшуда Бобоҷонов Собирҷон Баҳодурович соли таваллудаш 1967 иstiqomatkунандаи маҳаллаи Дӯстии халқҳои шаҳри Гулистонро ҷустуҷӯ дорад. ном бурда санаи 3 августи соли равон тахминан соатҳои 3:00 аз хона иstiqоматиаш баромада ба самти номаълум рафта то имрӯз бедарак аст. агар оиди макони буду боши бедаракшуда маълумот дошта бошед метавонед ба телефонҳои дар экран намудор занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳалли иstiqомат хабар диҳед. дар баробари дидани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ хомӯш набошед ва барои аз байн бурдани он ба милитсия хабар диҳед. инҷо расидем ба интиҳои барнома. дар хотима чун ҳамешагӣ милитсия ба шумо тамошобинони гиромӣ тансиятиву хонаободиро таманно намуда ба риояи қонун ва интихоби роҳи дурусти зиндагӣ даъват менамояд. то дидори навбатии тансияту хонаобод бошед. хайр.